ҷамоати деҳоти хонақоҳи кӯҳии шаҳри ҳисор яке аз ҷамоатҳои дурдасти шаҳр ба ҳисоб рафта, дар тобиати он имрӯз наздик ба садхоҷагии деҳқонии инфиродӣ таъсис дода шудааст. бояд гуфт ки то имрӯз кишоварзон ҳамаи зироатҳоро аз кишти асосӣ ғалладона, гандуму ҷав ва зағир саривақт ва беталаф ҷамъоварӣ намуданд. маълум мегардад ки аҳли заҳмати ҷамоати деҳоти хонақоҳи кӯҳии шаҳри ҳисор асосан ба боғдорӣ, сабзавоткорӣ ва ғалладонагӣ машғул буда, дар парвариши дигар зироатҳо низ таҷрибаҳои ибратбахш касб намуданд. мо дар замини назди ҳавлигиамон ки се содиқ мебошад, бодиринг, помидор, ҷувори мака, болгар, занҷабил, лубиё ро мекорем. мо дар як сол аҳми заминамон 2-3 бор ҳосил мегирем. аз бозор ягом чӣ намегӯям, ҳама маҳсулотҳо аҳми заминмон мебарояд. мо дар заминмон ягом ваҷаб ҷои холигӣ намемонем, самаранок истифода мебарем. аз рӯи маълумотҳои раиси ҷамоати деҳоти хонақоҳи кӯҳии шаҳри ҳисор, сокинони ин гӯшаи кишвар заминҳои назди ҳавлигии худро самаранок истифода бурда, помидор, бодиринг, лубиё, ҷувори мака ва дигар зироатҳо парвариш менамоянд. ҷамоати деҳоти хонақоҳи кӯҳӣ дар минтақаи кӯҳсор ҷойгир аст. шуғли асосии аҳолӣ ин соҳаи кишоварзӣ мебошад. тибқи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, дар ҳудуди ҷамоати деҳоти хонақоҳи кӯҳӣ заминҳои назди ҳавлигӣ самаранок истифода бурда мешавад. об ҳаст, замин ҳаст, боду ҳаво мувофиқ. мардуми аҳолӣ умуман қариб аз бозор ягон чиз харидорӣ намекунанд. картошка, пиёз, сабзи, занҷавил ва дигар зироатҳои полизӣ аз худашон мебарояд. дар оянда кӯшиш ба харҷ медиҳем ки аз заминҳои назди ҳавлигӣ самаранок истифода бурда барои ғанӣ гардондани бозори истеъмолии шаҳри ҳисор ва шаҳри душанбе саҳми худро гузорем. аҳли ҷамоати деҳоти хонақоҳи кӯҳӣ ният доранд ҳамеша барои таъмини амнияти озғавории мамлакат саҳмгузор бошанд. гузориши Соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов аз шаҳри ҳисор барои барномаи иттилооти Навид.